Assalomu alaykum muxlisoni aziz. Didonsaga moshin Volkswagen Passat Solaj 2000 sol. Narxash 22000 somoni bo muomalat dora. Utilizatsiya dora. Texasmotir faqat noma'lum hast. Muxlisoni aziz, az tarafi bu kanali Vodiy Zarafshon telefon qarosim go'yton asmon xatman скидкаш ҳаст. мухлисони азиз, срочно фурӯхта мешавад, срочно пул дар кор. Ки ба дар кор бошад, агар экрана будаги номеро ба хатман муроҷиат кунед. Assalomu alaykum muxlisoni aziz. Imroz mo qaror dorim Jamoat sujina dehi sujina qaror dorim 6 fevral soli 2026 Volkswagen Passat Solaj 2000 sol. Narxash 22000 somoni бо муомила ҳаст. Утилизация дорад, техосмотр пока неизвестна. 22000 сомони бо муомилаш ҳаст. мухлисони азиз, мана марҳамат, ҳамаш ранг задагӣ мебед, гитӣ мебаред, срочно фурӯхта мешавад. дурноша чухолаш ҳамаша мекушоем, дида нишон метем. мотор 1.8. мошини манам зурд аст. ягон ҷош бу дефект набуд аст, бовар кунед. пула мебиёреду гита бурд. Так, болем скорса алиш мекуне ки ҷош фақат нест, толку манинаш будааст. айна меборетон дурнаш зур биноят. Так, патолог бибием, агар на патолога дидасто дурнесел аст. яктамани ҷиваяш хити 22000 сомони бо муомилаш аст. мағорзада гашта хор рафтааст. Пластмассаga pishda o'ynamaysiz. Video ба ҳаст. Пишташ қулф будааст. Дидостом